Ассалому алайкум бинандагони азиз, шоми ҳаматун бахайр бачо. Якчанд вақт шид худмонро нишон надодаистем, якам раҳи дур даем. Дар ҷое ҳастем ки сотовый связь нест, антен нест, мақсад электричество нест, дуртарем, дар ахирун деҳаи вахиёем. Ва замбурро овардем ҳамиҷа, бачаҳо дар бораи замбур, дар бораи рӯзгузаронимон, дар бораи дигар чизҳо наворҳо кардем ва карда истодем, дар бораи ҳар чи ки барои шумо аҷоибтар ҳаст навор карда истем, тиёрем, якчандта навор ҳаст. Баъди ҳамин навор бародаро наворҳои дигара мерам дар ҷои антендор, наворҳоро мегзаронам ва пай дар пай ҳар рӯз соат хати мемонам, ки фалон соат ҳар рӯз бегаҳ кушода шаванд, шумо тамошо кардан гире. Ва фикрам комментарияҳошонро мекушем ки ҷавоб дода наметавонем, чунки мерам боз мегардам меём. Замбуром ҳамҷан, замбурро дуртар овардем, ай дар бораи замбурам баъд чақчақ мекунем. Гуфтани ҳастем ки комментарияҳошонро мекушем. Бародаро, баргашта муборак боша ва чӣ гуфтаниям ки ин наворе ки тамошо карде, баъди ин навор, яъне ки наворҳои дигар пай дар пар ҳар бегаҳ мегузаранд ва наворҳое ки касе ки мефорад ки наворро тамошо кунад, подписаться кунед, наворҳоро мебинед. Мо ҳамиҷаем, дур намерем. Ва баъди подписаться кардан зангуларам зер кунед. Зангуларо ки зер карде, чилика тарафи болоам зер кунед. Ва бачаҳои азиз, дидесте дар куҷоҳоем? Ин ҷои камтар ҳаво салқинай, салқин набоша, монанди дарвоза иҷа кӯҳош ҳамаш монанди дарвоза. Бародаро, дар рӯзои наздик насиб боша болои кӯҳ мерем, иҷа нахчирдорай, нахчирроро тамошо мекунем. Заргӯшам бисёр дора, моҳиам вақташ нашидааст, бояд вақташ шида истодааст, вақташ нашидааст. Оли дилмоҳӣ аҷа фақат беҳтарин моҳӣ, бамаззатарин моҳӣ. Ва ҳазрати Бирх ҳамин тарафае бачаҳо, тарафи ҳазрати Бирх ҳам мерем насиб боша. Яъне ки зиқ нашаве, ҳамиҷаем, дур намерем. Ва шаб шудааст, мо ҳам бирем ҷогаамонро тиёр кунем. Хаймамонро дидӣ, ҳаминҷа истироҳат дорем бачаҳои азиз. Ай цивилизатсия дур шудем ки бинем чӣ мешава. Не ки вақте ки одат кардӣ дур шуда наметунӣ. Ҳайран тамошобинони азиз, ҳамин пеш монда дута, сета, чорта замини боқле ай. Ҳаминҷа боқле хӯрда мегардем дига. Камерам хира ай, тозаш кунам. Ана тоза шуд. Мегӯм ҳаминҷа боқле хӯрда, милкак хӯрда мегардем. Оли милкака мечинем, мехӯрем. Нашод милкак мо ҳассосият дорем, яъне ки бисёр мехоҳем милкака. Кӯҳоро мя тамошо кунӣ. Их хоки ҷа ай ҳами кӯҳҳое нигаҳ кунед ки сафед хокай, ай ҳами сангоай, санго майда мешаванд, хок мешавад. Яки хок серҳосилай нисбати дигар, нисбати сиях хок. Картошка иҷа беҳад хуб мешавад, ай ба хотири салқиниш. Вале насиб бошад тирамоҳ ай ҳами дарахтҳо бурда шинонда накор дар ҷоҳои мо, дар деҳаи Лайрон. Хоб саҳарӣ бардори азизам, та як овози сағиршӣ, як ду овози сағиршӣ, якта кав бачаҳош қати ҳамҷа гаштаистай, овозиш меояд, хича надидистам. Бардори азиз, якта ҳамсояи дигарам дорем бачаҳо. Ҳаминҷа 40 та яшики замбур дора. Ҳозир худаш нест, рафт хона. Гуфт ки бирам боз пага пагаи дигар меом, пага пагаи дигару биё, баъд мо мехоҳем мерем. Дар иҷа овардагӣ мондагиай солнечный свет ва бо датчик движения, датчик движения қати кор мекунад. Яке агар ягон херс ягон чиз омад гирун мешава, вале датчик движения ба фирм дар кор надармадагиай. Хела аст, ҳо дар кор медармад, гирон мешад. Не ҳаво рӯшане, вале кор накарда иста ҳозираша. Ҳам торик шава, баъд дар кор медрояд. Ва бародари азиз, мо ҳам хеле як мақсад дорем. Агар ки касе ки ягон идеяи навтар дошта боша, ҳати мо тақдим кунад, бисёр хуб мешавад. Че сағра, сағра иҷа набармад, надидим сағра дар иҷа. Хеле идея дорем. Якта MP3, ҳозир MP3 бисёранд. Ҳам хеле ҳамин размер бигем. Якта ҳам хеле мегирам. Якта солнечный ва датчик движения мегирам. Якта не, сета дар корай. Ва дар қафои ҳам мечаспонам симои ҳамин лампочка ҳамира мебарам, дар MP3 мезанам, флешкаш мемонам, запись мекунам, овози намедонам, овози ягон дод вой кардан, ягон қиғир кардан ва тиршап, ягон овози дигар запись мекунам. Вақте ки дар ҳамиҷа монди ҳамира MP3 ключи қадишай, ягон движение шид, хирс ки омад ба иҷара, бояд аз ҷои свет гирон шудан, MP3 гирон мешава ва додвой кардан мегирад. Додвой кард, хирс мегреза. Хеле ҳамин фикр ҳам хеле мера насиб боша. Пага пага дигар ки рафтам, ай магазин мегирам ҳатман ва замбурои мо дару поёнан. Якта дар ила, якта давла, якта дар мобайн, сета ҳам хеле чизо тайёр карда оварда мемонам. Бачаҳои азиз, агар шумо ягон идеяи навтар дошта бошед, хоб дар зери ҳамин видео бинависе. Ҳамин видеоро комментарияша гирон менем, бо хонандаша мекушем ки ҷавоб дода наметавонам бачаҳо. Агар ягон идеяи навтар дошта бошед, ай хубтар. Чӣ хелай? Иҷа дашти кишод, хирс меояд, севи мехӯра, асала дӯст медора ку. Меарам кара мебардора, мегира, мерава. Ба ҳамон хотир ана ҳамин корро кардан дакор. То ҳозира ҳамин қад чиз дар сар омадаги, ай хубтараш дар сарам ягон чиз наомадааст. Бачаҳо, агар дар сари шумо ягон чизи дигар боша, бо мо тақсим кунед. Ям хаймаи бародармон. Хаймачаи хуб, тенҷ. Мардум иҷа каҳд равидагиян, нигаҳ кунед юғана. Дар вақти хубиш равидагиян ки нигаҳ дар савзиш. Берун автобус фет кардагия, дурунаш савза, нигаҳ кунед. Юған бирасиш мереза. Ира ждат мекунӣ, я борунак мезана, баъд мебариш ба хонара. Дарза бастагӣ, бас бандишун ҳам экологически банди, алаф қатӣ. Здесь алафа тов додагиян, бастагиян. Хуб, ира мебарӣ метапӣ. Ман боядам хеле кунам ки зимистон ва каҳдравақ ки арақ қатӣ майдаш мекунам. И хел кунӣ агар ягон чиз дар мо ва банди мебандем, мебарем, банда мекушоем, банда мебандӣ, банда мебарӣ, мемонӣ, мекушоиш. Хеле кор. Ва яки бандиш ягон чизро намекушоӣ. Ира мегӯянд юған. Ҳамаш юғанай. Дар дурунаш ягон каҳи бегуна нест, фақат юғанай. Бандиш юған нест. Хоб, бародари азиз, ина. Инам чӣ хел бугум? Кору бори мо чанд вақти набудану бо ҳамин кор машғул мешем. Мақсад ки чанд вақт пайдо намешем, дар ҳамин ҷоҳоем, ба хотире ки антен нест, дар ҳамин ҷо гаштаистем ва навор мекунем, мебарем, телефона мемонем дар ҷои антендор, наворро гузаштан мегирам. Ба ҳар ҳолам антен нест дар иҷа ки телефона кор фармӣ. Ба ҳамин хотир телефона мемонем дар марказмон, меоем, ягон каса таъдӣ мекунем ки кам-кам нигаҳш кунад, тамом. Хоб, бародари азиз, дар амони Аллоҳ бошед, зинда бошед, наворҳои нава интизор бошед. Фаромӯш накунед, подписаться кунед ки наворҳои нав биёянд ва шумо бубинешу. Агар зангуларо зер кунед хубтар. Чилика сини боло зир кунед, боз хубтар. Дар амони Аллоҳ, та боздид.